салом, ба ҳама боз як барномаи дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои барнома дар поёни видео мешавад. Барномаро мекушоем ва дар инҷа мо бояд ки забонро интихоб кунем. Се намуди забон ҳастанд: англисӣ, испанӣ ва португалӣ. Забони даркоримонро интихоб мекунем, сеф азер мекунем ва аҷдад мекунем ки загрузка бучавад. Загрузка нишон метавад. Загрузка ки бучи дар инҷа yes I agree интихоб мекунем ва мо бояд ки регистратсия кардагӣ бошем. Барои регистратсия кардан мо бо воситаи Google аккаунт бояд регистратсия кунем. Continue with Google интихоб мекунем, ба воситаи Google аккаунт регистратсия мекунем ва ман Continue with Google интихоб мекунам, ба воситаи Google аккаунт регистратсия мекунам. дар инҷа бошад аз тарафи дасти чап угли поён галочка мемонем ва Continue азер мекунем. Тамом мо регистратсия кардем ва метавонем пулкор кунем дар ҳамин барнома. Дар ин барнома мо видео тамошо мекунем, пулкор мекунем, радио гӯш мекунем, пулкор мекунем, бозӣ установка мекунем, пулкор мекунем, барнома установка мекунем, пулкор мекунем ва ҳатто видеои YouTube тамошо мекунем, пулкор мекунем. Мегзарем ба таври пулкоркунӣ. Барои пулкор кардан аз тарафи дасти рост угли боло поискавик дорад. Поискавик дар поиск метавем ягон видеои даркоримона. Ман ин ҷаҳози прикол менависам, поиск метавам ва дар инҷа ман дар видеоро нишон додесай. Ай ҳамин видео якча интихоб мекунем ва ман як видеоша интихоб мекунам. Дар инҷа бошад грента зер мекунем. Дар настройкаи телефон ҳамин барномаро гирон мекунем. Барномаро гирон мекунем. Бо меоем дар ҳамин барномамон. Баъд як видеои даркоримонро интихоб мекунем. Дар инҷа play ad нишон додесай ва cancel астай. Агар ози ман play ad интихоб кунам, ман дар реклама нишон метавад. Дар ҳамон реклама бозӣ ёки барнома ҳастай. ҳамон бозиро агар ё барномаро мо установка кардем, дута ҳамхели барномаро установка кардем, баъд видеоро тамошо кардем, пулкоркунии мо зиёдтар мешавад. ва агар шумо нахоҳем ки ягон бозӣ ё барнома установка накунем, просто cancel азер мекунем. Мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем. Аз тарафи дасти рост угли боло рекламаро пропускат мекунем. Дуюм борам рекламаро пропускат мекунем ва рекламаро маҳкам мекунем. ва ина дар баланси ман 5352 танга гузашта. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Аз тарафи дасти рост угли боло коробкачаро интихоб мекунем ва дар инҷа мо видео тамошо мекунем, пулкор мекунем. Барои видео тамошо кардан вача зер мекунем. Мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро ва пул дар баланси мо мегзарад. дар поён бошад значоки дуюмша интихоб мекунем. Дар инҷа мо метавонем ки плейлисти видеои худмонро бисозем ёки favorite playlist видеои маъқулимонро интихоб мекунем. дар инҷа дабайт мекунем, метавонем тамошо кунему пулкор. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. значоки сеюма дар поён интихоб мекунем. дар инҷа мо музика гӯш мекунем, пулкор мекунем. боло да бошад категориёшонро нишон додисай, вариантошонро 1 2 3 4 намуди жанрҳои музика ҳастай. ҳам музикаро гӯш мекунем, пулкор мекунем. ман музика якумша интихоб мекунам. дар реклама нишон додисай, рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро ва ина 800 танга дар баланси ман гузаштаг. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар инҷа бошад мо силкаро копироват мекунем, дӯстонмонро рӯй мекунем ва ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 20% кор мекунем ва ҳар касе ки ай ҳамин барнома пул гирифт 3 сенти дига кор мекунем. барои силкаро копироват кардан поёнда copy link ёки share зер мекунем. силкаро копироват мекунем, дӯстонмонро рӯй мекунем ва бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар инҷа бозӣ барномаро установка мекунем, пулкор мекунем. take offers интихоб мекунем. дар инҷа бозӣ барнома ва саволу ҷавобҳо ҳастай. дар инҷа метавонем пулкор кунем. survey offers интихоб мекунем. дар инҷа саволу ҷавобҳо ҳастай. мо дар саволу ҷавоб метавем ва пулкор мекунем. our offers интихоб мекунем. дар инҷа бозию барномаҳо ҳастай. дар инҷа бозиёро установка мекунем ки барномаро установка мекунем, пулкор мекунем. ҳар як барномаеро ки мо установка мекунем 5 дақиқа истифода мебарем, 2000 танга кор мекунем. поёнтар меоем видеои YouTube ҳастай. мо видеои YouTube тамошо мекунем. ҳар як видеои YouTube-еро ки мо тамошо кардем 5 дақиқа 2000 танга кор мекунем. ва ҳозир ман видео якуми YouTube-а нишон метавам шумода ки чӣ хел тамошо кардан дар кора ва пулкор кардан дар кора. видео якуми YouTube-а мекушоем. дар поён бошад Star Offer Win-а интихоб мекунем. видеоро дар YouTube нишон метавад. тамошо мекунем видеоро тамошо кардем ки буд кардем. бо меоем дар барномамон ва аз тарафи дасти чап боло дар галоч кашид, яъне ки 2000 танга дар баланси мо гузашта. барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап угли боло баланси худмонро интихоб мекунем ва дар инҷа бошад видро ва зер мекунем. дар боло баланси маро нишон додисай. дар баланси ман 0,01 USDT ва 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. поён да бошад нишон додагӣ ки пуломона дар кадом кашлоко метавонем бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash,
Cash, Advacash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесте метавонем пуломона бигирем. Дар Payeer бошад минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомонӣ хидмат мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.